ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, бисёр вақт мегӯянд ки барои чӣ хосият влог камай, барое ки ма атомида кор кардастам ҳуши гӯшум да ҳамуҷаҳай а ютуб ма пул намегирам, а атоми мо пули нағз кор кардастем, ба ҳамин хотир влог камтар шудастай. Ана духтарако, касоне ки мехоҳед қадимо кор кардан лично да командаи ма рақамом дар рӯи экрана бинависе. мо ҳозир аксия дорем, одамода ёрдам кардастем, фаҳмондан ҳама чӣ бепул, кор беҳад осон, бо ҳама боро аксия скидка шудагиан борои атомира медоне. И ягон чизи хитой неста, и корейская продукция, сифати олидараҷа, нархшам арзонай, ана беҳад фоида дорад. Бисёр вақт комментариёда менависед доруро дар бораш, нархҳои чой, ҳамаи чиза шумо метавонед инами рақами мода оиди закази бор ва оиди кор кардан бинависед. Дӯстои азиз, агар ки бихоҳе ҳар моҳ 60-70 ҳазор камаш дар хона шиштат занако кор кунӣ берун набаромада, рақамҳои мо дар рӯи экранай. Ҳамагӣ як бор дар 1800 рубле харид мекунӣ, 6 моҳи дига харид намекунӣ, бор затарид намекунӣ, намемонӣ. Просто худда зубная паста бихар, средства барои посудашӯӣ бихар, и всё. 6 моҳ пас бо бихар, зато ойлик мегирӣ. Корбон беҳад осонай, оиди кор рақамҳо дар рӯи экранай бинависед, ма шуморо ҳамаша хушрӯ мефаҳмонам, командаи худумда якҷоя кор мекунад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки медоне, 2 рӯз пас аллакай иди қурбонае. Ана нигоҳ кунед чанд қадар ҳузбандот дар тарафҳои мо уже овардиян фурӯшӣ. Мисол бозор намери, ҳамин сайраи корбон гӯспанд мехарӣ, нархҳошона рости гап намедонам озӣ чанд пул шудаи гӯспанд. Не ки бисёр одамо харидастан, дина омада истаб додам, як галба будан, ирӯз камтар шудан, дина 3-4 ҷода будан, ирӯз 2-3 ҷода дидам. беҳтар кардиян, мисол кораки одамо намераванд бозор, мебиянд мисол баъди корвон мехарем, мебарем. нархҳошам ба фикри моҳа қимате нест. Як занак дар автобус гуфт детами 1500 сар мешава, гуфт то хай калонаш бо қиматтар. Хозан амихе дӯстони азиз, ма тарафи офис рафтаистам, как всегда дар автобус. дар автобус 28-дум. Короче, ҷанги ҷалҷол 1 соат шуд ман корона биромадам. ин ҳами автобус ҷангу ҷанҷол доду вой. дӯстони азиз, бо ман як остановка поён фуровардаен ношикриш. Нами темаи автобус шумо да интересно боша, ман ҳар рӯз қариб дар автобусумда ай поёни корвон автобус холӣ мебия. Так что бинависед, ман шумо да видео мекунам, ҳозир ҳамқа ҷанг чӣ, дар бораи чӣ ҷанг чӣ? Дар бораи пул, дар бораи ҷошинӣ. Интересно, да ҳамин ишиша намефорад автобус, ба такси бура ишиша мега. ҷангои занако зур айда, мидори автобус асоби на. Дӯстони азизи ма, чӣ қалонишон дӯстаи о май гад. Намеғинҷа. Дӯстои азизи ма, мона хеле надписи атомика девраҷа қафур рафта дар кор ки бардака аҳамият натин, намо ҷобаҷо шудистем, ба ҳамин хотир анамахе духтарако мои рӯз асар то ҳозира абе бигем завтракам накардагем, як пончик хӯрдем тамом. мусромона нагирифтеме. ана омадемос ҳамин рӯз аму расом омад, деволда сурат кашид, бовар мекунед соати 1 то соати 6 ман хоҳам ки расм кашам, шуруп атоми менависам, мерава ки эвая ба қалами оддӣ бо равнят кард, бо ита кард, бо ута кард, хулоса соати 6 гузаштагӣ тамом кард. мо нохе ғалт дем айгиш нагирад, омадем чизкейк фисташковый грифтем, намедонам дилафрӯз чизи заказ кардем.
چیه نامش؟ قطعی چیزبرگر میخریم و میریم خونه تا خونه را طاقت نمیکنیم برای میخریم و میریم دوستای عزیز این уже روز دیگره کمتر قاق شد уже انا عجایب این حرفی ای باشه اتمی باشه این حرفی ای هم خیلی در روچاق بریم короче چی کار بار روز یکشنبه من جای دیگه میرم پاپوچی просто اینجا اومدم знаменитый خیم і всякое другое جرا بینید چه خسرو ما مسجد اومدیم دوستان عزیز на مسجد نو ما اومدیم امروز یک غریب دیگه دولت هم شهری خودمون گفت که میخوام برای پدرم مادرم ختم قرآن بخشم و اینجا در تشکیل که اومدم امیره کردیم اینا میریم قومی به حج رفته کجایی معشوق همین جاست بیایی معشوقی تو همسایه و دیوار با دیوار در وادی سرگشت شما در چی هوایی گر صورت به صورت معشوق بودینه هم خواجه و هم خانه و هم قبا شمایه هم خواجه و هم یا چی نام دارن نمیدون خلیلین نام داره اینجا همه قگر وای نیست مارشروتکا پاشروتکا هیچی نیست انا چی کردن در کور گفتم که بیا بریم قروتو بخوریم انوش قطیمونه نکیم هم قدورایی که اونجا تو قروتو خریره یک ماشین هم میگذاره مثل تاکسی ماشین میگذاره آدم ماشین دور کامباین انا میشم هم کوکو خیریت یا ماشین اومدیم بعدی وای چه نامی کارتوخونه اولین زبان تو عزیز نه قروتوی بالا زچان قشت من قروتوی خیلی چی را نخودم با این سالاد ما انوش تلفظ ای بالا شبیه چه خوش شده محیطی ها شبیه روز مثلا دا فانتان نشان میدم فانتان رحمت چک داشتم اون قبا ده فانتان نشان تون دوستا رسافینا ما автобуси 28 ай тарафи офисмон шидем саховадем ҳам қас салқинай бе одамайда салқин байрӯз я одам мега ки автобусора короче ай тарафи ҳукумати шаҳр проверка доран ки кондитсионершон гирон боше чандаш кондитсионерш гирон набудай штрафшон кадиям ба хотире ки гарми бадай мардум азоб накашанда гарми чам пастаяна кондитсионертона сати 10 то чумчанд короче намедон то бега мумкин гирон монен проверкаи сахт